Так, имрӯз мурофиаи пешакӣ буд, яъне судя ҳуқуқу ӯҳдадорои тарафонро фаҳмода дод. Ман хоҳиш кардам, ки аз даъвогар аризаи даъвогитонро гирифтам, барои ки даъвотон бисёр беасос мебошад. Он чизое ки ман дар ҳақиқат пешниҳод кардам ё ки дигар чизе, ин дар ҳуқуқи чорчӯбаи қонун ва ӯҳдадоруи ҳар як ҳуқуқ ҳимоятгар мебошад. ва шумо вақте аризаи даъвогир пешниҳод кардан дар асоси матни аввалин не, шумо дар асоси дигар чизҳо гирифтиям, дар асоси гапу он чизҳое ки аз ҳамсоя шунидтону дар колония шунидтону аз ин даъво кардитон. Барои ман пешниҳод мекунам, ки шумо аризаи даъвогир гиринду мо ҳар ки тарафи худ раванд. Ино қабул кардан, мисол пешен? Ино қабул накардан. Ино гуфтанд, ки аз суд хоҳиш карданд, ки мо мехоҳем, ки ҳам зарари моддӣ, ҳам зарари маънавӣ ҷуброн карда шавад, яъне ман пардохт намоям. Агар ки ин одам пардохт нанамояд, мурофиаи судӣ давом мешавад ва ҳалномаи судро мунтазир мешем. Ҳозир кай мондан мурофиаи суд? Рӯзи 14 соати 1. Рӯзи 14 азбаски рӯзи 14 то нисфи рӯзиам мо яхта чорабинӣ дорем. Барои ҳамин ман хоҳиш кардам, ки баъд аз нисфи рӯзӣ монда шавад. Имрӯз мана мисол то нисфи рӯзиам ман холӣ будам, барои ҳамин имрӯз таъин карда будем. Рӯзи 14 бошад баъд аз нисфи рӯзӣ.